دوستان عزیز، حالا ما قرار داریم در مغازه مالهای تکنیکی بهترین. اینجا بهترین تجهیزات‌های تکنیکی از قبیل ماشین‌های جامه‌شویی، یخدان‌ها، تلویزورها، تلفن‌های موبیلی، کاندیسیونرها، چنگ‌کشک‌ها و بسیار دیگر مالهای تکنیکی با نرخ‌های دسترس و صفتی بلند برای شما پیشنهاد می‌گردند. برای باز هم دسترسی به مشتریان خود، مغازه مالهای تکنیکی بهترین همه تجهیزات‌ها را به طور نقدی، غیر نقدی و نسیه پیشنهاد نموده، همزمان تخفیف‌ها و اقدام‌های گوناگون را در این دو ایام‌ها برگزار می‌نماید. بینندگان عزیز و ارجمند سلام. معیارهای قانون در تنظیم مناسبت‌های جمعیتی نقش کلیدی داشته. قانونشکنی بخصوص کرداری با جامعه خفناک، جنایت و جنایتکاری، آسایشتگی را خلالدار ساخته با مردم تنها ناراحتی می‌آورد. چند حادثه جنایتی را که کارمندان مقامات کارهای داخلی در هفته اخیر آشکار نمودند با شما منظور می‌نماییم. در استودیو با شما ما رخسار تولدزاده. متوجه باشید به سرخط برنامه امروزه. ошкор гардидани ҷинояти махсусан вазнин дар ноҳияи ҷайҳун, гумонбарони куштори аъзои як оила боздошт гардиданд. дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиётро ба ҳабси маъмурӣ ҷалб кардани ронандагони сархуш. ошкор гардани ҷинояти дуздӣ дар ноҳияи Сино. ноболиғ аз бемасъулиятии волидайн истифода карда паси чамбараки автомошина нишаст. ин ва дигар хабару гузоришҳои ҷиноятӣ дар нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ. куштори барқасдонаи аъзоёни як оила ки дар ноҳияи ҷайҳун ба амал омада буд, аз тарафи кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти хатлон ошкор гардида, гумонбарон, содиркунандагони ин ҷинояти махсусан вазнин дастгир карда шуданд. ҷинояти одамкуширо ду нафар сокинони ноҳияи мазкур ҳамдиҳаи ҷабрдидагон дар заминаи хусумату бадбинӣ содир карда, барои рӯйпӯш кардани ҷинояти содирнамудаашон хонаро оташ заданд. нусратулло маҳмадзода оиди ин ҷинояти мудҳиш гузориш омода кардааст. ин наворҳои ҳузнангез, парешонии ҷиҳози нимсӯхтаи як хонавода, девору атрофи оғуштаи хун изи ягон ҳодисаи ногаҳонии табиӣ ё таркиши дастгоҳи газие нест, балки амали ноҷавонмардона, бераҳмона ва бадтиннатию разилонаи гумонбарони ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ аст. сокинони деҳаи меҳнатобод, ҷамоати деҳоти қумсангири ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон чун рӯзҳои гузашта рӯзгори маъмулӣ доштанд, вале шаби 11 ба 12 июни соли 2021 дар суроғаи мазкур аз ҷониби шахсони номаълум ҷинояти махсусан вазнинӣ содир гардид. дуд ва бӯи хосе ки аз макони ҷиноят ба атроф паҳн мегардид, бо худ аз даҳшату фоҷиа дарак медод. наздикону ҳамсоягон ҳангоми ворид шудан ба манзили зисти оилаи маҳмадово 4 аъзои хонаводаро кушта ва ҳамсари соҳибхонаро дар ҳолати вазнин пайдо намуданд. шаҳрванд маҳмадов аҳлиддин бо 3 тан фарзандони ноболиғи худ, саломатхони 14 сола, саодати 13 сола ва аминҷони 8 сола бо як бераҳмии махсус бо истифода аз олотҳои буранда ба ҳалокат расонида шуда, модари хонавода шаҳрванд Латофат Азизова бо таъсири ҷароҳатҳои вазнин миёни хонаи хуноғӯшта беёд мехобид. хабари содир шудани чунин як ҷиноят бо талафоти зиёди ҷониб фазои хабарии ҷомеаро фаро гирифт. омӯзиш ва таҳқиқи макони ҷиноят донишу маҳорати баланди криминалистию оперативиро талаб мекард. гурӯҳи оперативии тафтишотӣ аз ҳисоби кормандони бо таҷрибаи вазорати корҳои дохилӣ вобаста ба кушодани ҷинояти махсусан вазнин сафарбар гардиданд. ҳар гуна овоза ва тахмину гумонҳо вобаста ба содиршавии ҷиноят байни мардум зиёд буданд. аз ҷумла гумон мерафт ки шояд гумонбарони ин ҷинояти мудҳиш амали дасти гурӯҳҳои террористие бошад ки аз он сӯи марз омада вазъи осоиштаи кишвари моро халалдор карданиянд. вале мавқеи ҷамъиятӣ, фаъолияти касбии ҷабрдида ва оилаи ӯ ба чунин хулоса ҳеҷ мантиқеро пайдо намекард. пас аз содир кардани ҷиноят, гумонбарон хонаро оташ зада, гумон доштанд ки оташ изи ҷиноят ҷасади соҳибхона ва фарзандонашро сӯзонида, аз кирдори ҷиноятии онҳо нақши боқӣ нахоҳад монд. вале чунин нашуд. новбаста аз овоза ва тахминҳои гуногун, тафтишот аз рӯи методу усулҳои оперативӣ
идома меёфт. гарчанде маълумот ва чорабинҳои оперативӣ шахсияти гумонбарони ҷиноятро муайян карда онҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доштанд, вале далелҳои боэътимоди дигари оперативӣ ба монанди шоҳиди ҷиноят, шинохти иштирокчиён ё худ содиркунандагони ҷиноят, пайдо кардани олатҳои дар ҷиноят истифодашуда ҳамчун далели шайъӣ муҳим буд. вазъи саломатии шаҳрванд Латофат Азизова, ягона шоҳиди бевоситаи ҷиноят, модаре ки 3 фарзанд ва шавҳарашро гумонбарон бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонида буданд, рӯз то рӯз беҳтар мегардид. нишондод ва шоҳидии Азизова ба тафтиши ҷиноят, ки наздик ба 2 моҳ идома дошт, самараи дилхоҳи оперативӣ дод. аз рӯи муқоисаи акс ва рӯбарӯ намудани шахсияти гумонбарон ҷабрдида Латофат Азизова ҳар кадоми гумонбарони марги шавҳару фарзандони худро шинохта тасдиқ кард. Азизова Латофат Насриддинов Қиёмиддинро интихоб нишон бо ишора карда қайд кард ки ҳамин шахс ба савол бо ҷавобиҳо ҷавоб дод ки ҳамин шахс ворид шудааст. акнун дигар ҳама гуна тахмину гумон ва овозаҳо вобаста ба содир шудани ин ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ ботил баромад. кормандони оперативии вазорати корҳои дохилӣ бо далелҳои раднашаванда исбот намуданд ки гумонбарони ҷиноят шаҳрвандон Насриддинов Қиёмиддин Давлатиярович соли таваллудаш 1984 сокини деҳаи Суғдиён ва Ҳайбуллоев Маҳмадғайюр Абубакрович соли таваллудаш 1988 сокини деҳаи Орзу ҷамоати деҳоти Қумсангири ноҳияи Ҷайҳун буданд. Ҳайбуллоев Маҳмадғайюр рафиқам ба ман гуфт ки мақсад амин Аҳмадов аҳлин ба оилаи то мақсад мегардад. аз шогираш оилаи ҳамон мақсад ба қатл расонид. қатли Ҳабибов Маҳмадғайюр. вақте оилам хонаи ҳиштуманам рафт, амн рӯзи ҳодиса мешавад, амн рӯз хонаи ҳиштуманам рафт, баъд дар шом манам рафтам хонаи ҳиштуманам. ҳамунҷа қатӣ оилам мақсад ҷанҷол мешид. баъд рафта аҳалдина файрод кардем, ҳамунҷа разбор кардем, ҷанҷол кардем. баъд аҳалдина оилаш кашид буд, оилаи ман хонашо рафт, баъд ман хона омадам, хона ҳиштуманам. соат 2 шаб хистем, лоқомо пӯшидам. қатъи Ҳабибов Маҳмадғайюр 2 тавара гирифтад. соати 2 шаб хонаи аҳалдин рафтем. дар омада якумаму хонаяму аҳалдин дар омада аҳалдина ба занаша як бачаш задем. баъд аз уҷа баромада диемги хонанда гулакҳои гариша задем. шаларкара баъд шапида дар гирундем хонаҳоро. баъд ба ҳамроҳи Насриддинов Қиёмиддин ҳамаи ҳолати кора хай содир кардагим рафтем. 3 рӯз пешакӣ маслиҳат карда бад худаш бо шаву хурдагӣ будем, хонаш рафтем, хонаш таваррӯро гирифтем, рафтем ҳамун хона дар ман мардака зад, ман ҳамун занака задам ва ӯ хонада тамом кардем. на ин хонаи дигари кӯдаки ӯ якум шай зад, дуюмша ман задам, сеюмша ӯ худаш зад. ва ҳамин қатӣ биромадем омадем байри рӯш дам занакамта задем, дар байри рӯш дадам. ва гаштем омадем фирамои тавар мавара шудем, дар ҳамун лави дайро тоза кардем, овардем хонаш. дар ҳамун хонаш ӯ гирифт гуфт ки бар партошу гуфт, гирифтем ҳамун қатӣ омад дар ҳамун лави ғораш, дар дили ғор дангалош кардем. гашт гуфт ки иҷа мустр мепартоям, гуфт тай мустр мешаванд мераванд. гуфт دیگه همه قطعی خونه‌اش رو من گشتم خونم رفتم. рафти тафтишот ошкор сохт ки гумонбарон Қиёмиддин Насриддинов ва Маҳмадғайюр Ҳайбуллоев моҳи апрели соли равон барои содир кардани ҷинояти дуздӣ дастгир шуда, нисбаташон ҷазо дар шакли ҷарима таъин шуда, дар ҳолати рецидивӣ боз чунин ҷинояти махсусан вазнинро содир карданд. кушодашавии ҷиноят, нишондоди раднашавандаи гумонбарон оиди ҷинояти содиркардаашон ва пайдо намудани далелҳои шайъии ҷиноят на танҳо натиҷаи фаъолияти оперативӣ маҳсуб меёбад, балки аз мафкураи аҳолии осоишта ҳар гуна овозаҳои хатарноки таҳдидоварро пок месозад.
وابسته به جنایت مذکور نسبت گمانبران در پروکراتورای ولایت ختلون با ماده 104 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. با اعتماد و باوری اظهار می‌نماییم که واقعا هم امروز دانش و ملکه کسبی کارمندان میلیسیا به طلبات در جوابگو بوده کشودن چنین یک جنایت سربسته و مخصوصا وزنین که در حالت پنهانی صادر گردیده بود دلیل مهارت بلند اپراتیوی داشتن میلیسیای تاجیک است. ҳайати шахсии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Сино дар таъмини ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, амнияти шаҳрвандон ва таъмини волояти қонун саҳми назаррас доранд. Кормандони шуъбаи мазкур талош мекунанд, ки пеши роҳи ҳамагуна ҷиноятҳо бахусус ҷинояти дуздӣ гирифта шавад. Гузориши навбатии мо аз боздошти гумонбарони ҷинояти дуздӣ нақл мекунад. пайваста машғул шудан ба бозиҳои компютерӣ, рафтан ба марказҳои букмекерию машғул шудан ба қиморбозӣ инсонро вобастаи худ намуда, нафари қиморбоз барои иштирок ва гузоштани маблағ аз ҳар роҳу василаи истифода мебарад. мутаассифона вақтҳои охир сабабгори сар задани баъзе аз ҷиноятҳои тасарруфи пулу мол аз ҷониби ҷавонон маҳз вобастагӣ ба қиморбозӣ мебошад. аз ҷумла кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Сино ду нафарро ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир намуданд, ки маҳз баъд аз ба қавле бой додани маблағҳои пулӣ дар маркази букмекерӣ ба ҷинояти дуздӣ даст заданд. инҳо шаҳрвандон Абдуллоев Акбар ва Муҳаммади Мероҷ истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе мебошанд. зимни пешбурди корҳои оперативӣ тафтишотӣ муайян гардид, ки гумонбаршаванда Абдуллоев Акбар санаи 6 августи соли ҷорӣ маблағҳои пулиашро дар маркази букмекерӣ аз даст медиҳад ва барои дубора ба даст овардани маблағ бо ҳамроҳии ҳаммаслаконаш ба манзили истиқоматии як нафар сокини шаҳри Душанбе ворид шуда, аз он ҷо 2 адад телефони мобилӣ, ки дар маҷмӯъ 4800 сомониро ташкил медиҳанд, тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор карданд. аз хонаи худам соатои 5 саҳар баромада аз тарафи 33 ба тарафи Маяковский омада ва адинксбет 580 сомони модарамро бой додам. ба пеши Андромеда рафтам, Меҳроҷро бо Амин дидам, ака суҳбат карда ба тарафи Правсоюз омадем. ба 12 ошёнаи 12 ташка дар омада ман дар 5 этаж, Меҳроҷ дар 4 этаж, Амин дуромад телефонро дузид, ба поён фаромадем. дар таидон камера буд, ака рӯмро аваҷо кардем, ака фаромадем, телефонро ай дастшон гирифтам. Меҳроҷ бо Амин хонаашон рафт, ман хонаам. айни замон нисбати гумонбаршавандагон Абдуллоев Акбар ва Муҳаммади Мероҷ тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, бо мақсади дастгир намудани ҳаммаслаки дигари номбурдагон чорабинои оперативӣ ҷустуҷӯӣ идома дорад. Чанд нафар аз ронандагоне ки дар ҳолати мастӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе воситаи нақлиёти худро идора мекарданд, ҳангоми хизматбарии кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт кардаву ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шуданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус омода шудааст. дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт дағалтарин қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ба ҳисоб меравад. гарчанде аз ҷониби кормандони мақомоти милитсия ҷаҳати ошкору пешгирӣ намудани ин омили номатлуб дар ҷомеа пайваста рейди амалиётҳои санҷишӣ гузаронда шуда ронандагони сархуш ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шаванд ҳам, вале ҳамоно боз ронандагоне пайдо мешаванд, ки дар ҳолати мастӣ воситаи нақлиёти худро идора намуда ба бадтарин қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ даст мезананд. ҳафтаи сипарӣ шуда низ ҳангоми гузарондани рейди амалиётҳои санҷишӣ аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт як қатор ронандагони сархуш муайян карда шуданд, ки аксари онҳо сабаби дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиётро ба таври гуногун шарҳ медоданд. вале қобили тазаккур аст, ки дар ҳеҷ шароите набояд дар ҳолати мастӣ пушти чамбараки автомашина нишаст, зеро ронандаи маст на танҳо ҳаёти худ, балки ҳаёти дигаронро низ зери хатар мегузорад. ин нафароне ки дар наворо мебинед ронандагоне мебошанд, ки дар ҳолати мастӣ ҳангоми идораи воситаи нақлиёт аз ҷониби кормандони бозрасии боздошт ва бо қарорҳои суд нисбати ҳар кадоме ба муҳлати то 15 шабонарӯзӣ ҳабси маъмурӣ карда шуданд. ҳамзамон ҳама ин ронандагон ба муҳлати то 5 сол аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт низ маҳрум карда шуданд.
вобаста ба ин ронандагони воситаи нақлиёт бояд ба хубӣ дарк кунанд ки як лаҳзаина ҳолати мастию сархушӣ дар баробари ҷавобгариҳои маъмурӣ ва маҳрум гаштан аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт ҳамзамон бо сар задани ҳодисаҳои нохуш метавонад ҳаёти худ ва дигаронро зери хатар гузошта номи худро доғдор ва сабабгори марги одамони дигар гарданд. риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ кафили осоиштагии ҳар як нафар мебошад. бо мақсади коҳиш додани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ ва ба эътидол овардани вазъи ташвишовари ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд чорабиниҳо гузаронида барои баланд бардоштани маърифати иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талош доранд. ҳамоно ба мушоҳида мерасад ки бархе аз ронандагон талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро сарфи назар намуда воситаи нақлиёти худро дар ҳолати мастӣ ё беҳуҷҷатӣ ронандагӣ идора мекунанд. масалан ронанда Азимов Мухбир Али Акбар Алиевич сокини деҳаи Чорбоғи шаҳри Истаравшан воситаи нақлиёти тамғои Мерседес Бенз рақами давлатиаш 6666 ММ02 ки ба шаҳрванд Урунов Пулоҷон Юлдошевич тааллуқ дошт дар ҳолати мастӣ идора намуда аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт гардидааст. ҳамчунин ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Toyota Corolla рақами давлатиаш 4174 НМ02 Музуллоев Наврӯз Қаюмович сокини деҳаи Боғи Калони шаҳри Истаравшан, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои ГАЗ 53 Собиров Мақсуд Ибодуллоевич сокини деҳаи Воғати шаҳри Истаравшан, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Opel Astra Нурматов Фарҳод Юлдошевич сокини ҷамоати деҳоти Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Део Дамас Деҳқонов Аҳмадҷон Валиевич сокини ҷамоати Шарипови шаҳри Конибодом, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Део Лабо Ҳасанов Илёс Исломҷонович сокини ҷамоати Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми дораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ муайян гардида нисбати номбурдагон аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бо дастрасии моддаи 332 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба мақомоти судӣ ирсол карда шудааст. дар ҷараёни рейду чорабиниҳо давоми 10 рӯзи моҳи август 23 ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт беҳуҷҷати ронандагӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. масалан шаҳрванд Қулиев Шералӣ Насриллоевич иstiqomatkунандаи деҳаи Чорбоғи шаҳри Истаравшан воситаи нақлиёти тамғои Део Тикоро бе шаҳодатномаи ронандагӣ идора намудааст. ё ин ки ноболиғ Абдусалом Муллобоев иstiqomatkунандаи маҳаллаи 28 шаҳри Хуҷанд аз рӯи ҳавову ҳавас воситаи нақлиёти тамғои Opel Astra-и ба бобояш тааллуқ доштаро бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора намудааст. ба низом даровардани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ дар кӯчаву роҳҳо таҳти назорати доимии масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ қарор дошта аз ҳама иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб карда мешавад ки ба қоидаи тезӣ роҳ надиҳанд. новобаста аз оне ки ҷиҳати роҳ надодан ба садамаҳои нохуши нақлиётӣ кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бо ронандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ доир менамоянд. ҳанӯз ҳам ҳастанд ронандагоне ки дар ҳолати мастӣ ё ин ки бе ҳуҷҷати ронандагӣ ва ё бе иҷозатномаи сиёҳшӯиша воситаи нақлиёти худро идора мекунанд. ҳамкоронамон аз рафти рейди кормандони шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Хатлон гузориш медиҳанд. дар ҳудуди ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ тибқи нақшаи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар таърихи 12 августи соли ҷорӣ чорабинии мақсаднок ташкил ва гузаронида шуд. надоштани ҳуҷҷати истифодаи сиёҳшиша, нагузаштан аз муоинаи техникӣ, интиқоли мусофиркашонӣ, берақами қайди давлатӣ гаштугузор намудан, истифодаи телефони мобилӣ ва дигар намуди таҷҳизоти иловагӣ, итоат накардан ба кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ, суғуртаи ҳатмии давлатӣ, норасоиҳои техникӣ, беаҳамият гузаштан аз аломатҳои роҳ. дар умум ҳангоми гузарондани чорабиниҳои мақсаднок 76 ҳолати қоидавайронкунӣ ба қайд гирифта шуд. яке аз мушкилот ва ҳолати хатарнок дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт аст ки ронандагон метавонанд бо ин амал ба худ ва дигар истифодабарандагони роҳ зарарҳои калон расонанд. аз ҷониби ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Кушониён ошкор карда шуд ки
фозилов раҳмоналӣ сокини шаҳри бохтар, ҳоҷиев эмомалӣ сокини ноҳияи абдурахмони ҷомӣ, аъзамзода давлат дар ҳолати мастӣ воситаи нақлиёташонро идора мекарданд ки нисбати ронандагон оиди ин кирдорашон бо қарори суди ноҳияи абдурахмони ҷомӣ 15 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ ва 5 сол аз ҳуқуқи идора намудани воситаи нақлиёт маҳрум карда шуд. Дар дигар ҳолат ошкор карда шуд ки ҷомаҳмадов ҳазратулло бошад, сокини ноҳияи ҷайҳун, ҷамоати шаҳраки дӯстӣ, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи лексус, рақами қайди давлатиаш 8222 ВМ 01, ронанда воситаи нақлиёташро беҳуҷҷати ронандагӣ идора мекард ки нисбати ронанда протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд. Болтаев Юлдош, сокини ноҳияи Ҷалолдини Балхи, ҷамоати деҳоти Ҳаливард, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи лексус, рақами қайди давлатиаш 5097 03, ронанда бе иҷозатномаи сиёҳшиша воситаи нақлиёташро идора мекард ки оиди ин ҳолат нисбати ронанда протокол тартиб доданд. Айнан чунин ҳолат, яъне бе иҷозатномаи сиёҳшиша идора намудани воситаи нақлиёт ошкор карда шуд ки инҳо Мақсумов Сафаралӣ, сокини ноҳияи Ҷалолдини Балхи, ронандаи воситаи нақлиёти Opel Astra, рақами қайди давлатиаш 0500 AV 08, Сайбурҳонов Қурбоналӣ, сокини ҳамин ноҳия, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи хундаи Элантра, рақами қайди давлатиаш 3737 AD 01, Идиёв Муҳаммаҷон, сокини ноҳияи Ҷалолдини Балхи, ҷамоати деҳоти Ҳаливард, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Lexus 350, рақами қайди давлатиаш 3131 AX 01 мебошанд ки номбурдагон воситаи нақлиёташонро бе иҷозатномаи сиёҳшиша идора мекарданд. Нисбати ин нафарон аз тарафи кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон оиди ин кирдорашон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. идомаи барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. муносибат ба сарватҳои табиӣ аз ҳар як сокини кишвар масъулияти баланди шаҳрвандиро талаб менамояд, вале ҳастанд соҳибкороне ки барои манфиати шахсӣ ба моликияти истисноии давлат дағалона рафтору муносибат менамоянд. зимни доир намудани чорабиниҳои санҷиши кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғд ошкор намуданд ки масъулини ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Абдуллоҷон Самиев дар соли 2017 барои истихроҷи хок дар кони хоки Гулхона ба миқдори 8000 метри мураббаъ иҷозатнома гирифта, аз меъёри муқаррар гардида якчанд маротиба зиёд хокро канда ба корхонаҳои сохтмонӣ фурӯхтаанд. намояндагони ҷамъияти мазкур бо ин кирдори хеш талаботи моддаҳои 2, 8 ва 49 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарватҳои зеризаминӣ ва моддаи 238 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистонро дағалона вайрон намуданд. чунин амали қасдона ба эрозияи замин, талу теппаҳо ва ҳангоми боришоти зиёд ба сар задани ҳодисаҳои табиӣ, сел ва фаромадани яч боис мегардад. санҷиши ҳолати мазкур аз ҷониби кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ ба роҳ монда шудааст. мақомоти милисия дар баробари таъмини бехатарии шаҳрвандон ва ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ҷиҳати тоза намудани муҳити атроф аз ҳар партовҳо саҳм мегузорад. ҳафтаи сипаришуда кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо кормандони муассисаи давлатии боғи Ғалаба ва нигоҳдории ҷангал, раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур ва кормандони оромгоҳи шаҳри Душанбе аксияи тозагии маҳал ва тозагии кӯчаҳои гирду атроф дар оромгоҳи шаҳри Душанбе ва боғи Ғалаба доир намуданд. иштирокчиёни аксияи тозагии ҳудуд ва гирду атрофи боғи Ғалаба ва оромгоҳҳоро аз ҳар гуна партовҳо ва хасу хошокҳои хушкида пок намуда, тавассути воситаҳои нақлиёти раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур ва ҷойҳои муайяншуда интиқол доданд. ҳамзамон роҳҳову гузаргоҳҳо пурра обпочӣ карда шуданд. чунин иқдом дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар низ аз ҷониби командони мақомоти милитсия ва дигар иdoravu корхонаҳои дахлдор ба роҳ монда мешавад. бинандагони гиромӣ, оиди содиршавии ҳама гуна қонуншиканӣ ва ҷиноят шумо метавонед тавассути телефони боварии вазири корҳои дохилӣ 221 21 21 ва ё бевосита ба рақами 02 маҳалли зисти худ занг зада хабар диҳед. инҷо бо шумо хайру хуш намуда бароятон оромию осудагӣ ва тансиятиву хотирҷамиро таманно мекунем.